Салимпур солҳои 2000-2016 хабарнигори Радиои Озодӣ дар шаҳри Прагаи Ҷумҳурии Чехия, рӯзноманигори ноком, иғвогар, дасисабоз, қаллоб, ношукр ва худсито, бинобар яктарафа, манфиатҷӯёна ва ғайри холисона инъикос намудани рӯйдодҳои муҳим ва содиқ набуданаш ба принсипҳои аслии журналистика, аз Радиои Озодӣ ронда шудааст. Пас аз ронда шуданаш аз Радиои Озодӣ, соли 2016 ба роҳнамоӣ ва сарпарастии роҳбарии ташкилоти террористии экстремистии собиқ Ҳизби Наҳзати Исломӣ Кабирӣ сомонаи тарғибкунандаи ақидаи террористии Ахбор Комро таъсис ва ба он роҳбарӣ мекунад, ки он пурра аз ҷониби кишвари мусулмонӣ барои мо тоҷикон маълум маблағгузорӣ мегардад. Дар тарғибу ташвиқи ақидаҳои мафкуравии ин ташкилоти террористӣ саҳм гузошта, масъули бахши иттилоотии ақидаҳои террористӣ мебошад. Бо ҳалномаи Суди Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 18 феврали соли 2020 Ахборком ҳамчун сомонаи ба ташкилотҳои террористӣ хизматкунанда ва қаноти иттилоотии ташкилоти террористии экстремистии собиқ Ҳизби Наҳзати Исломӣ эътироф гардида, фаъолияташ дар қаламрави Ҷумҳурии Тоҷикистон манъ карда шудааст. Дар байни ҳамкоронаш ҳамчун шахси ғайбатчӣ, лаганбардору чоплус ва хушомадгӯй муаррифӣ гардида буд ва аз ин рӯ ҳамкорон Салимпурро шӯхиомезона байни худ Ноздонаи Ҷонона ном мегирифтанд, чуноне ки падари коммунисташ Рафиқ Салимов Сангак ном дошту пас аз зуҳури дубораи босмачиёни наҳзатӣ соли 1992 номи худро расман ба Содиқ, яъне Содиқи босмачиёни наҳзатӣ, иваз кард. Рост мегуфтанд, ки хун сӯи хун мерафтааст ва имрӯз Мирзои Салимпур аз пай амалисозии ҳамон тарҳи авлодонаш, ки аз роҳбари босмачиёни Қаротегин Фузайл Махсум реша гирифтааст, тавассути сомонаи ташкил намудааш ахбори босмачиён ва наҳзатиён шудааст.